дар толори маҷлисгоҳи федератсияи футбол нишасти пеш аз бозии суперҷоми тоҷикистон баргузор шуд. дар навбати аввал Никола Лазаревич сармураббӣ ва Маъмур Икромов дарвозабони тими Хуҷанд дар ҳузури хабарнигорон фикру ақидаҳояшонро иброз доштанд. Никола Лазаревич дар ин нишаст иброз дошт аллакай бо Истиқлол дар чорчӯби Конфедератсияи футболи Осиё нирӯсанҷӣ доштем ки он бозӣ дигар буду ин бозӣ барои суперҷом дигар аст. Вай гуфт барои бозӣ бо дастаи Истиқлол 90% фикрҳоямонро кардаем ва 10% дигарашро бошад бозии дар пеш буда муайян мекунад. мураббии Хуҷанд бо баёни ин ки ба таърихи пирӯзиҳои Истиқлол эҳтиром мегузорем гуфт талош мекунем соҳиби суперҷом шавем. дар ҳамин росто Маъмур Икромов низ иброз дошт дастаи Хуҷанд мақсади касби суперҷомро дорад ва ӯ мехоҳад ҳамчун легионери ӯзбекистонӣ дар таърихи дастаи Хуҷанд бо суперҷоми Тоҷикистон номашро сабт намояд. дар идома Виталий Левченко сармураббии дастаи Истиқлол мухлисону дастандаркорони футболи тоҷикро бо оғози мавсими нав табрик гуфта афзуд бозии ҷолиб ва дидани сурат хоҳад гирифт. ӯ афзуд мо барои пирӯзӣ тибқи нақшаи худамон пеш меравем ва ҳар дастае ки қавитар бошад ҳамон даста ҳам ғолиб мегардад. Алишер Ҷалилов бозигари тими Истиқлол ҳам кӯтоҳака гуфт рақобати суперҷом танҳо як бозӣ аст ва ҳар чӣ дар тавон дорем дар он ба кор хоҳем гирифт. зимнан ҳарду ҷониб ҳам иброз доштанд футбол бо мухлисон дар майдон зеб дорад, аммо дар вазъияти мавҷуд тасмими масъулон дар хусуси баргузории мусобиқа бидуни мухлис дар варзишгоҳро тақозои замон медонанд. аммо дар ҳар сурат хабари хуш барои мухлисон ин аст ки метавонанд бозии суперҷоми Тоҷикистон миёни дастҳои Хуҷанд ва Истиқлолро 4 апрел соати 17 ба таври мустақим аз тариқи шабакаҳои варзиш ва футбол тамошо намоянд.